Табрикнома барои тамоми модароне, ки имрӯз зодрӯз доранд. Метавонед ба модарони худ равон кунед. Модарҷони азизу меҳрубонам, пораи қалбам, нафасам, зиндагим, умеди наву тозаи ҳаётам, имрӯз рӯзи мавлуди хуҷастаи шумост ва ман аз самими қалб шуморо ба ин рӯзи хуҷаста муборакбод мегӯям. Раҳмат, ки Худованд туро бар мо дод. Раҳмат, ки соябони сарамон будиву ҳастӣ то ин дам. Раҳмат, ки доим қалби моро бо меҳру ишқу самимияти гармат лабшори муҳаббат мекунӣ. Раҳмат, ки дар барамон ҳастӣ ва зиндагиамон бо шумо рангину гуворост. Модарҷони азизам, Худованд бароят умри бобаракат, ризқи фаровон, хушбахтии абадӣ дар ҳар ду олам, лабханди ҷорӣ ва тамоми хушиҳои зиндагиро насиб гардонад. Шумо сазовори беҳтарину олитарин аҳсанхониҳо ҳастед, ки бузургиятонро ман ҳатто баён карда наметавонам. Шояд ман бароятон фарзанди беҳтарин шуда натавонистам, шояд ман ҳамаи орзуҳои шуморо амалӣ карда натавонистам, шояд ман оне набудам, ки шумо тавонед ба боварӣ ба ман такя кунед, аммо инро донед, ки ман шуморо сидқану зиёду абадӣ дӯст медорам ва хоҳам дошт. Модарҷони азизам, бигузор чеҳраи зебову дурахшону пурнури шумо доим ҳамин хел кушодаву ороста боқӣ монад ва мо, фарзандони азизатро, доим соябон бошӣ. Садсола шавӣ, гули хушбӯи ҳаётам.